орзу 2026 реҷаи стратегии рушди футбол дар тоҷикистон таҳти ҳамин унвон барои солҳои 2017-2026 федератсияи футболи мамлакат таҳия намуда мавриди амал қарор дод. ҳадаф аз ин барнома татбиқи ислоҳоти куллӣ дар футболи тоҷик ба шумор меравад ки марҳала ба марҳала, қадам ба қадам, нафас ба нафас ва фасл ба фасл сурат мегирад. дар ҳама кишварҳо мунтахабҳои миллӣ ифодагари вазъи футболи ватанӣ ба шумор мераванд, чаро ки ҳайати онҳо аз бозингарони саршиноси ғолибан таҳҷоӣ ороста мешаванд. мунтахаби миллии тоҷикистон дар майдонҳои муҳташамтарини дунёву мусобиқаҳои бонуфуз агар хоҳем ки қобили рақобат бошанд, пас ин талаботҳоро амалӣ кардан маслиҳат аст. то соли 2019 мураббиёну мунтахабҳо соҳиби литсензияҳои про хоҳанд шуд. иштироки мунтахабҳои тоҷикистон дар марҳилаи ниҳоии мусобиқоти осиё. таҳияву татбиқи сохтори воҳиди омодасозии мунтахабҳои тоҷикистон. пойгоҳу заминаи муътамади моддию техникӣ. бунёди маркази техникӣ барои мунтахабдастаҳо. созмон додани фаъолияти маъмурони миёнҷӣ ва скаутӣ. орзу 2026 ҳидоятномаи фатҳу кушоишҳо дар футболи тоҷик.